варзишгари тоҷик Акмал Муродов дар рӯзи чоруми чемпионати ҷаҳон 2021 оид ба ҷудо Тоҷикистонро дар вазни 81 килограмм намояндагӣ кард. Акмал Муродов дар даври аввал озод буда рақобатро аз даври дуюм бар зидди намояндаи Юнон Алексиос Нтанатсидис, ки ғолиби медали нуқраи Гран-при Тел-Авив 2020 мебошад, оғоз кард. дар ин нерӯсанҷӣ ғолиб дар вақти асосӣ муайян нашуд. Дар Голден Скор варзишгари юнонӣ Акмалро дар ҳолати осаи коми нигоҳ дошта бо имтиёзи иппон даст боло гардид. ҳамин тавр Акмал Муродов аз идомаи сабқатҳо маҳрум шуд. Алексиос Нтанатсидис феълан дар рейтинги ҷудочиёни вазни 81 килограмм дар зинаи 20-ум қарор дорад. Акмал бошад дар мавқеи 50-ум ҷой гирифтааст. ёдовар мешавем, ки 10 июн дар вазни 90 кило узви дигари мунтахаби кишвар Комношои Устопирион бо Адама Далекс Минстадзиараи Габонӣ ва Ҷаҳонгир Маҷидов бошад бо Сирил Гроссклауси Швейтсариягӣ ба татамӣ мебароянд.